Тоҷикистон, ҷоном фидонтон, асобна бачаҳои ғариби Россия, дӯстон медорам, ақаллан зарраям боша дилтона шод кардам. Let's go, дарша мерам. чун ҳамеша мо ба шумо телеграм-канали Шермардон Шопро тавсия медиҳем. Либосҳои босифат ва пойафзулҳои чарми тозаи сесоли Туркия ва Кавказро доро буда барои тамошо намудани дигар намудиборҳо. Силка дар комментария ҷой дода шудааст. Даромада либоси табъи дили худро фармоиш диҳед. Салом дӯстони канали мо. Хуш омадед. Дар видео лайк гузоред ва мо боз бо як нерӯи нав оғоз мекунем. Пешравии мо аз лайку комментариҳои хуби шумо вобаста аст. Мухаммад Наимов бар зидди Ҷейми Маларки дар UFC бо муваффақият баромад кард. Имрӯз дар Лас Вегас, Невада, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мусобиқаи UFC ESPN 46 баргузор мешавад. Дар корти пешакии ин чорабинии Мухаммад Наимов дар лигаи Дана Уайт дебют кард. Ҷанговари тоҷик бар зидди Ҷейми Маларки ҷангид. Бояд қайд кард ки Наимов ки қаблан кӯшиш мекард ки тавассути силсилаи довталабони Дана Уайт ба UFC ворид шавад, дар як огоҳии кӯтоҳ баромад карда буд. Вай дар ҷанг варзишгари австралиягӣ Гурам Кутателадзеро ки ҷароҳат бардошта буд, иваз кард. ҳоло бошад каме дар бораи муҳорибаи дирӯзаи Наимов маълумот пешкаш мекунем. муҳорибаи Муҳаммад ва Ҷейми барои 3 раунд бо 5 дақиқа пешбинӣ шуда буд, аммо он то охир давом накард. дар даври аввал Маларки аз Муҳаммад беҳтар ба назар мерасид. вай масофаро хеле хуб ҳис мекард, пеш мерафт ва бо зарбаҳои пурқуввати дасти рост ҷанговар аз Тоҷикистонро зарбазанӣ мекард. Наимов сахт ба назар мерасид, аммо ин ба ӯ дар дақиқаи 5 раунди нав монеа нашуд ки муборизаро ба анҷом расонад. пас аз экватори қисми дуюм дебютанти UFC австралиро бо ҳамла ба пеш дастгир кард ва ӯро ба як зарба аз тарафи рост зад ки Маларки ба замин уфтода, Муҳаммад ӯро зарбаборон кард ва довар Ҳерб Динро маҷбур кард ки ба мубориза дахолат кунад. ҳамин тариқ Муҳаммад Наимов дар даври дуюм бо нокаути техникӣ пирӯз шуд. ҳоло рекорди касбии ҷанговари тоҷик 9 бардо аст ки мо низ Наимовро ба ин пирӯзӣ табрик мекунем ва бо хурсандии ӯ якҷоя ҳастем. қариб ки ягон нафар ба Муҳаммад Наимов боварӣ надошт ва мегуфтанд ки ҳарифаш дастболо мешавад. пас аз ҷанги аввал дар ин ширкат президенти UFC Дана Уайт ба Муҳаммад Наимов вохурӣ гузаронида гуфт ки ӯ соҳиби $50,000 бонус мешавад. ин буд видеои омода намудаи мо аз ҷаҳони MMA. то видеоҳои баъдӣ шуду пирӯз бимонед. In New York, one time they catch it, they talk about Yeah. That's right. Also the people We were just in New York in New York, in at the park. Remember at the park? They were all smoking. The Tajikis are real, bro. Trust me. They're real. Poor Sean's been getting harassed by him forever. I want to show you guys my fans. I want to Did show you hear that? He wants to fight in Abu Dhabi. I think it's a perfect fight. Thank you so much. Like I swear, like I'm still feeling I'm in my dream because I see this dream a lot. But I'm not surprised I beat this guy. I can beat another one right now. I'm ready to go. Dana, he was parked outside of the building over here, and he's calling me. He's like, "Coach, I want to put some signs or something and say, Dana, I'm Muhammad. Give me a call or some shit like that, like crazy shit." Monday, like security catch me, they just fire me and said, "Please, I just want to sit down." They says like, "Go." Okay, so okay, no problem. Congratulations. I'm really happy for you. Thank you. You got the money, kids. You got like 10,000.